ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбати барномаи иттилооти ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат тавассути татбиқи муваффақонаи ҳадафҳои стратегӣ, тавсеяи имкониятҳои содироти мамлакат, беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ, инкишофи бахши хусусӣ ва беҳбудии вазъи бозори меҳнат, рушди босуботи иқтисодиёт таъмин карда шуд. натиҷаи амалисозии чунин тадбирҳои муассир имкон фароҳам овард ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз лиҳози рушди босуръати иқтисоди миллӣ мавқеъ намоёнро ишғол намояд. гузориши ҳамкоронамон. рушди бо суръати соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ бо татбиқи муваффақонаи стратегияву барномаҳои соҳавӣ фазои озоди сармоягузорӣ ва дастгирии бахши хусусӣ ба амал омада, иқтисоди миллӣ ба таври назаррас ва шоиста пешрафт дорад. таъмини истиқлолияти энергетикӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ, инчунин вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат мебошанд, ки дар ин самт бо андешидани чораҳои саривақтӣ натиҷаҳои назаррас ба амал омадааст. дар соли 2017 ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи баҳодиҳии Бонки Оммавии ҷаҳонӣ ба 10 кишварҳои дохил мешавад, ки суръати баланди рушди иқтисодӣ доранд. Рушди иқтисодии кишвар дар асоси таъмини рушди баъзе нишондиҳандаҳо аз ҷумла истеҳсолоти саноатӣ, истеҳсолоти кишоварзӣ ва рушди бахши хадамот дар кишвар ба он оварда расонид. ва ходи ҳамин сол ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай низ аз рӯи шохиси рушди истеҳсолоти саноатӣ мавқеъ аввалро ишғол мекунад ва ҳама ин албатта натиҷаи татбиқи барномаҳои алоҳида ва натиҷаи татбиқи сиёсати саноати кунонии иқтисодии кишвар ба ҳисоб меравад. маврид ба таъкид аст ки бо амалӣ намудани тадбирҳои муассир рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ соли 2018 дар сатҳи 7.3% ҷамъбаст гардида, таворрун дар сатҳи 5.4% нигоҳ дошта шуд. дар рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама ин ҳам бошад таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди соҳаи саноат. ин аз он шаҳодат медиҳад ки иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз имкониятҳои рушди соҳаи саноатро доро мебошад ва дар натиҷаи самарон истифода бурдани захираҳои иқтисодӣ аз ҷумла сарватҳои зерзаминӣ метавонад ин соҳа яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва пешрафта қарор гирад. ҳамзамон рушди соҳаи хоҷагии қишлоқ дар назар, инчунин аз ҳама бештар рушди соҳаи хизматрасонӣ, молия, сохтмон, хизматҳои алоқа ва монанди инҳо тавонистанд ки яъне рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд таъмин намуданд. пешрафти соҳаҳои мухталифи иқтисодӣ бахусус бахшҳои истеҳсолӣ имкон фароҳам овард, ки соли гузашта зиёда аз 150 000 ҷойҳои кории нав таъсис дода шудаанд ва дар 3 соли охир шумораи шахсоне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд 25% кам гардид. дар шароити феълӣ соҳаи саноат асоси рушди иқтисоди миллӣ маҳсуб меёбад, ки бо назардошти ин саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳадафи 4 миллӣ эълон карда шуд. ислоҳоти иқтисодии таи солҳои охир амалишуда ба беҳтар гардидани фазои соҳибкориву сармоягузорӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ аз ҷумла сармояи мустақим мусоидат кардааст. ҳоло дар кишвар татбиқи 70 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 30 миллиард сомонӣ идома дорад. дар 10 соли охир ба иқтисодиёти Тоҷикистон дар ҳаҷми зиёда аз 33 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ворид гардидааст, ки қисми зиёди он ба рушди соҳаҳои энергетика, алоқа, сохтмон, истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок ва бунёди инфрасохтор равона шудааст. дар ноҳияи Фархор барои беҳтар намудани вазъи инфраструктури деҳот ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти ноҳия корҳои ободонию созандагӣ бо вусъат идома дорад. дар доираи ин тадбирҳо иншооти соҳаи иҷтимоӣ низ бунёду навсозӣ карда мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ҷамъияти деҳоти ғалабаи ноҳияи Фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалӣ гаштани лоиҳа барои беҳтар намудани шароити хизматрасонии тиббӣ бинои нави маркази саломатӣ бунёд мегардад. дар ин деҳоти дурдасти ноҳия сохтмони иншооти мазкур аз ҷониби пудрачӣ ҷамъияти савумии кушодаи идораи истеҳсолии сохтмонӣ аз моҳи августи соли 2018 оғоз гардида, он тибқи нақша бояд соли равон бо таъмини шароити муосири тиббӣ мавриди истифода қарор дода шавад. дар сохтори муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия бахши
бахшида ба истиқболи ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ имрӯзҳо сохтмони як маркази нави саломатӣ дар ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳия низ идома дошта, давоми як соли охир дар 3 деҳот чунин иншоот сохта ба истифода бурда шудааст. дар сохтори кӯмаки авлияи тиббии санитарии ноҳияи Фархор 26 маркази саломатӣ, 26 бунгоҳи тиббӣ хизмат расонда истодааст. бо дастгирии асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 3 маркази саломатӣ сохта ба истифода дода шуд. то соли 2021 дар ҳама деҳоти ноҳия бояд иншооти соҳат таъмиру навсозӣ ва бо шароити лозима таъмин карда шавад. ин ҳадаф ки дар доираи нақша чорабинии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ гардидааст. барои беҳтар намудани вазъи инфраструктураи деҳот дар ин давра дигар иншооти соҳаи иҷтимоӣ низ бояд навсозӣ карда шавад. дар заминаи вусъати чунин корҳои ободониву созандагӣ имрӯзҳо дар 9 ҷамоати деҳоти ноҳия дар баробари бунёди иншооти таъйиноташон гуногун корҳои чароғонкунӣ, сангфарш кардани роҳҳо ва дигар тадбирҳои ободонӣ идома дорад. дар деҳоти 20 солагии истиқлолияти давлатии ноҳия баъди сангфарш ва чароғон кардани роҳҳои байни 4 деҳа имрӯзҳо сокинон бо дастгирии соҳибкорон 2 пули аҳамияти маҳаллӣ доштаро аз нав бунёд менамоянд ки ин иқдом ба пешрафти вазъи некуаҳволии ҷомеа ва рушди деҳот мусоидат хоҳад кард. идомаи ахбор. дар Малави бар асари боришот ва обхезӣ 23 нафар ба ҳалокат расида, 11 каси дигар бенишон гардиданд. дар Зимбабве хушксолӣ сокинонро ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ намудааст. зиёда аз 7 миллион аҳолии ин кишварро гуруснагӣ таҳдид мекунад. шарҳин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар музофоти Димишқи Сурия кормандони сохторҳои қудратӣ аз минтақаҳое ки қаблан аз зери назорати гурӯҳҳои террористӣ озод карда шуда буд, дар ҳаҷми калон, яроқ ва таҷҳизоти таркандаро ёфт ва мусодира намуданд. хизматчиёни ҳарбӣ таҷҳизоти таркандаро ба ҷои махсус бурда онро безарар мегардонанд. бо мақсади таъмини амнияти сокинон қабл аз баргаштани онҳо ба манзилҳои истиқоматиашон, кормандони мақомоти қудратӣ мина ва дигар таҷҳизоти таркандаро ки гурӯҳҳои террористӣ гузоштанд, нобуд месозанд. дар минтақаи бағози Сурия размандагони кор дар якҷоягӣ бо низомиёни Штатҳои Муттаҳидаи Америка бар зидди гурӯҳҳои силоҳбадаст амалиёт гузаронда, 10 нафар аз сокинонро аз зери асорати террористон озод карданд. Минтақаи бағоз дар қисми шарқии соҳили дарёи Фуроти музофоти Дайрозор ҷойгир аст. давоми чанд рӯзи охир тавассути роҳҳои бехатар беш аз 3000 нафар минтақаи мазкурро тарк намуданд. ҳамзамон садҳо силоҳбадаст ба хизматчиёни ҳарбӣ таслим шуданд. дар Малави боришот обхезиро ба миён овард. бар асари офати табиӣ 23 нафар ба ҳалокат расида, 11 каси дигар бенишон гардиданд. дар 13 минтақаи Малави садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. туғёни об хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинони ноҳияҳои зери хатари обхезӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки боришот дар минтақаҳои гуногуни Малави чанд рӯзи дигар идома хоҳад кард. дар Венесуэла сабаби қатъ шудани интиқоли нерӯи барқ қариб тамоми аҳолии ин кишвар бебарқ монданд. дар яке аз беморхонаҳои шаҳри Матурини Венесуэла сабаби намудани нерӯи барқ 15 кӯдаки навзод ҳалок шуд. аз бебарқӣ фаъолияти метро қатъ гардида мусофирон ба мушкилӣ дучор гардиданд. ҳукуматдорон барои муҳофизат кардани истгоҳҳои барқӣ хизматчиёни ҳарбиро сафарбар намуданд. кормандони хадамоти дахлдор дар чанд штат интиқоли нерӯи барқро барқарор карданд. дар минтақаи мустаннаи шаҳри Мосули Ироқ амали террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, 10 каси дигар ҷароҳат бардошт. тибқи иттилои расида, террористон дар назди як бинои тарабхона нақлиёти бо таҷҳизоти тарканда муҷаҳҳазро таркондаанд. аз зарбаи таркиш бинои тарабхона ва нақлиёти атроф зарари ҷиддӣ дидааст. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо сабзавоти таротоза дар ҳамаи мавсими сол, хоҷагидорони ноҳияи Кушониён ба парвариши сабзавот дар гармхонаҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. бо истифода аз имконияти мавҷуда дар ноҳия майдони гармхонаҳо васеъ карда мешаванд. гузориш аз ноҳияи Кушониён. дар деҳоти Заргар ва Сарвати истиқлоли ноҳияи Кушониён кори гармхонаҳо шуғли асосии сокинон маҳсуб меёбад. деҳқонон ҳам дар заминҳои назди ҳавлигӣ ва ҳам дар хоҷагиҳои алоҳида маҳсулоти дохили гармхонаҳоро парвариш карда сатҳи зиндагии хешро беҳтар мегардонанд. махсусан дар деҳоти Сарвати Истиқлол масоҳати умумии гармхонаҳо дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ ба бештар аз 20 гектар мерасад. дар қадамрои ноҳия 4 гектар 80 сотик гармхонаҳои доимомалкунанда мавҷуд мебошад ки то ин ҷониб
محصولات از قبیل بادرینگ، پمیدار، سبزیجات پیشنهاد کرده شدند به اهالی. در همین گرمخانه‌ای که خوجگی بابی ارگش ما قرار داریم، جماعت ثروت استقلال، این میدان عمومی خوجگی 5 گکتار می باشد. از این 5 گکتار 2 گکتارش گرمخانه دوم عمل کننده تشکیل می‌دهد. همین تجربه استفاده ثمرناک از زمین و بهره برداری از گرمخانه‌ها باعث می‌گردد که در همه موسم بازارهای داخلی با سبزیجات تر و تازه تأمین باشند. عین زمان کوچک کردن نهال‌های پمیدار و بادرینگ و قلمفور بلغاری جریان دارد. با گفت سهامداران زمین الکی نیمه اول ماه اپریل محصولات خوشصفت دهقانی وارد بازار کرده می شود. حاصل گرمخانه عموما از گرمخانه‌های موسمی تا 300-350 تن می شود. طور معلوم گردید در ناحیه کوشانیان 5 گکتار گرمخانه‌های دائم عمل کننده موجود است. سال گذشته قریب 300 تن محصولات غذایی از حساب گرمخانه‌ها استحصال کرده شد. 55,000 تن سبزیجات و دیگر نوع انواع غذایی جمع‌آوری کرده شده، بیشتر از 3,000 تن آن به خارج از مرز صادرات گردید. در ناحیه زیاده از 150-160 گکتار گرمخانه‌های موسمی در خوجگی‌ها استفاده برده می شود. حاصلناکی سبزیجات عمومی ناحیه ما سال گذشته 55,580 تن را تشکیل میده. عموما هم از حساب گرمخانه‌ها، هم از گرمخانه‌های موسمی، هم در زمین‌های کشاد. دهقانان از کار زمین همه‌جانبه هوسمندند. آنها هم خوجگی‌های دهقانی و هم بازارهای شهر باخته را با پرورده سبزیجات تامین می‌کنند. سال تا سال گرمخانه‌های کارکردشان جدید بنیاد کرده می‌شود. اصول قطرگی، آبیاری و استفاده غذاهای بیولوژی هوسمندی سهامداران را از پیشتر دیده افزایش می‌بخشد. اشتیاقمندی در درآمد اقتصادی است که دهقانان در زمین‌های پرزیدنتی هم محصولات گرمخانه‌ها را استحصال می‌نمایند. موضوع دیگر در تئاتر دولتی اکادمی دراماوی به نام ابوالقاسم لاهوتی شهر دوشنبه نمایشنامه محبت به صحنه گذاشته شد. این نمایشنامه از زندگی دختری نقل می‌کند که پول و مال را رد نموده محبت صمیمی انسانی را می‌پذیرد. گزارش خبرنگاران ما. در تئاتر دولتی اکادمی دراماوی به نام ابوالقاسم لاهوتی بخشیده به روز مادر نمایشنامه تئاتری از روی اثر سیف‌الدین‌ها تحت عنوان محبت به صحنه گذاشته شد. در نمایش هنرمندان مهارت خوب نشان دادند. از بس که نمایش امروزه بخشیده به عید مادران بود، قسم زیادی تماشابینان مادران بودند که از تماشای نمایش یک غذای معنوی گرفتند. نمایشنامه همچون تحفه به بانوان رایگان نمایش داده شد. مقصد اساسی به صحنه گذاشتن نمایشنامه محبت در روز عید مادران این بود که بیزن عائله سالم وجود داشته نمیتواند و سهم مادران در تعلیم و تربیت فرزندان و تمام نفران اعضایان عائله اساسی بوده. بدون او سالمی عائله به چشم نمیرسد. این نمایشنامه در تهیه ارباب شایسته هنر تورخان احمدخان روی صحنه آمده است و امروز در این صحنه مادران بزرگ این نمایشنامه را تماشا کرده از این نمایشنامه خیر و هم الهام تازه گرفتند. در نمایش امروزه نقش اساسی را زن بازیده. او با اجرا کردن نقش اساسی توانست که با داشتن دانش کافی و چالاکی با تربیت نمودن دختری خوب و باسواد و دارای معلومات عالی نه بر آن نفری که مال و ثروت دارد و تربیت خوب نداشت، بلکه با شخص عائله برپا کرد که با وجود کارگر عادی بودن انسانی خوب و با فرهنگ است. баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон тавассути озмунҳо дар ноҳияи мастшо озмуни ноҳиявии ҳуқуқшиносони ҷавон ки бахшида ба рӯзи модар байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ доир шуд ҷамъбаст гардид. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи мастшо. هر شخص باید حقوق و آزادی‌های خود را داند. با این مقصد در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 ناحیه مسجح آزمون ناحیوی حقوقشناسان جوان برگزار گردید. در آزمون ناحیوی زیاده از 40 نفر خواننده اشتراک کرده دانش و ملکه و معرفت حقوقی خود را سنجیدند. در آزمون ناحیوی خوانندگان ماده و باب‌های کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان را که اساس نظامنامه را تشکیل میداد شرح و توضیح دادند. ما با این تصمیم گرفتیم با دستگیری کمیته بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه مسجح آزمون بهترین حقوقشناسان جوان را پیشکش نماییم و امروز دوره جنبستی آزمون بهترین حقوقشناسان جوان برگزار گردید. باید تاکید نمود که آزمون ناحیوی حقوقشناسان جوان که با ابتکار بخش کار با جوانان و ورزش بخش کار با زنان و عائله ناحیه برگزار گردید امکان فراهم می‌آورد که خوانندگان بین هم مبادله افکار نموده سطح حقوقدانی خود را سنجند. ما جوانان برای رشد ملت خویش
با بهای خوب و اعلا تحصیل نموده در آینده وارثان ارزنده پیشوای ملت خویش باشند. از شماره عمومی اشتراکچیان 12 نفر خواننده غالب آزمون گردیده با تحفه ها و افتخارنامه ها قدردانی گردیدند. تشکیل کردن چنین آزمون ها بین خوانندگان امکان فراهم می آورد که سویه دانش و ملکه و سطح حقوقدانی خود را صیقل دهند. هدف از تشکیل آزمون ناحیوی حقوقشناسان جوان جلب نمودن توجه خوانندگان به آموزش علم حقوق و بلند برداشتن معرفت حقوقی خوانندگان می باشد. نوریدین قربان، مقصد برای برنامه اخبار. بینندگان گرامی، در همین جا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می رسد. برنامه های دیگر تلویزیون تاجیکستان با شما ادامه دارد. با ما بمانید.